салому алейкум бародарони азиз, хуш омадем ба канал. дар намури имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монедсон азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим ай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумма. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар ваҳдат дар наздики бозорчаи Гулистон дукомната. Квартира дар 7 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира бошад айни ҳолу коробка, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, райони Нефтянка, дукомната. квартира дар 2 этаж қарор дорад. 54 метр квадрат нархаш бошад. 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти миёна дорад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, дукомната. квартира дар 3 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат нархаш бошад. 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, дар наздики бозорча, дукомната. квартира дар 4 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. рақамашон имо ҳастак. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, райони Шамсиддини Шоҳин, 10 микрорайон, дукомната. квартира дар 3 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, дар наздики МЧСи варзишӣ, дукомната. квартира дар 5 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 130 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 10 микрорайон, дукомната. квартира дар 4 этаж қарор дорад. 55 метр квадрат нархаш бошад. 148 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Конибодом, райони Бобокалонов, дукомната. квартира дар 4 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар Конибодом, Камоли Хуҷандӣ, дукомната. квартира дар 1 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад.
143,000 сомонӣ бо савдо мешавад. обсви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.